Салом алейкум, бародари азиз. Имрӯз 9 июли соли 2025 ман бо ҳамроҳи бародарамон Лазиз аз ҷумҳурии Ӯзбекистон дар шаҳри Красногорск дар ҳавлии суди Красногорск мебошем. Ба ман Лазиз муроҷиат кард ва гуфт ки запрети 5 сола дорад. Ба суд муроҷиат кардем ва мана имрӯз хушбахтона бо қарори суди Красногорск қарор дар бораи запрети Лазиз бекор карда шуд. Салом алейкум. Дар ҳақиқат запретам буд то 2025 сола то 2029 сол. ютубан ака сангина ёфтем. Ака сангима обращаться кардам. Дурна як ҳафта ба исковое заявление ҳамеша тах карда додан. Худова шукр имрӯз ана суди мо ҳамеш запрети мо бекор шуд. Ака сангима калом дига рафт. Бародари азиз, агар ҳамин хел мушкилӣ ба дучор шудагӣ бошед, ҳаракат кунед бо ёрии мутахассисон ҳамин гуна низоотонро ҳал кунед. Бо ғайриқонунӣ убур кардани сарҳади давлатӣ ё иваз кардани ному насаб мушкилии шумо осон намешавад. Боқӣ саломат бошед. Худоҳофиз.